Бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри муҳимтарин хабару гузоришҳои ҳафтаи сипарӣ гашта истода дар барномаи иттилоотии ҳафт рӯзи кишвар. Дар студия Баҳром Ваҳобов. Дар оғоз бо шарҳи кӯтоҳи хабарҳо ошно гардед. Нисбати 121 нафар бинобар саркашӣ намудан аз пардохти маблағи алимент чораҳои қонунӣ андешида шудааст. Тариқи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дар 6 моҳ 366898 нафар ба хориҷа сафар карданд. Болоравии арзиши маҳсулоти хӯрока дар бозорҳо зимни нишасти матбуотии чор ниҳоди давлатӣ баррасӣ шуд. Дар вилояти Суғд 707 ҳолати ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ давоми 6 моҳи соли равон ошкор гардидааст. Ду нафар масъулини дидбонгоҳи сарҳадӣ даст ба ҷинояти коррупсионӣ заданд. Дар суди иқтисодии вилояти Суғд 67 ариза оид ба бекор кардани қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят баррасӣ гардидааст. 37 қарори раисон бекор карда шуд. Дар вилояти Суғд давоми 6 моҳи соли равон 14 ташкилоти ҷамъиятӣ барҳам хӯрданд. Рушди фаъолияти соҳибкорзанон дар вилояти Хатлон. Таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи ин гузоришҳо. Воридоти гандум ба вилояти Суғд ва содироти пиёз аз вилояти Суғд дар 6 моҳи соли равон кам гардидааст, аммо содироти дигар намуд маҳсулотҳои соҳаи кишоварзӣ афзудааст. Аз воридоту содироти маҳсулоти хӯрока ва гароншавии арзиши он дар бозорҳо зимни нишасти матбуоти чор ниҳоди давлатӣ баррасӣ гардид. Дар воқеъ дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ воридоти гандум ба вилояти Суғд нисбат ба соли сипарӣ гардида 84,7% соли гузаштаро ташкил додааст. Яъне агар соли гузашта 421 339 тонна гандум ба вилоят ворид шуда бошад, имсол ин нишондиҳанда ба 356,9 ҳазор тоннаро ташкил додааст. Воридоти гандум ба вилояти Суғд давоми 6 моҳи соли равон кам гардидааст. Ин таҳлил аз рӯи маълумоти масъулини Сарраёсати Агентии омори назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта дарҷ гардидааст, ба даст омад. Омили мазкур боиси боло рафтани арзиши орд шудааст. Вазъи номусоиди давлатҳои истеҳсолкунандаи гандум боиси дар бозорҳои ҷаҳон боло рафтани ин намуд маҳсулот гардидааст. Ин нуктаро масъулини Раёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдо дар вилояти Суғд низ таъкид намуданд. Молу маҳсулотое ки бештар болоравии он, яъне имрӯз нархи он дида мешавад, ин орд, шакар, равған мебошад, ки бевосита аз маҳсулотҳои воридотӣ мебошад. Чунон ки ҳамагон маълум аст, масалан, як моҳ қабл нархи як халта орд то 365 сомонӣ баробар гардид. Чунон ки дар бозорҳои, яъне ҷаҳон боло гардидани нархи гандум то 420 доллар баромада буд, имрӯз нархи он то 330-340 доллар фаромад. Дар бозор аллакай то аз 320 доллар то 320 сомон то 330 сомон арзиши як халта орд, яъне баробар гардид. Воридоту содироти маҳсулоти гуногун ва болоравии арзиши маҳсулоти хӯрока дар бозорҳо зимни нишасти матбуотии чор ниҳоди давлатӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Аз рӯи нишондиҳандаҳои оморӣ, содироти маҳсулоти кишоварзӣ, махсусан сабзавот, дар ин давра аз вилояти Суғд 66477 тоннаро ташкил медиҳад. Аз ин шумора 61730 тоннааш пиёз мебошад. Содироти пиёзи барвақтӣ давоми 6 моҳи соли равон дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта зиёда аз 10 тонна кам гардидааст, аммо содироти дигар намуд маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ бештар шудааст. Пиёзи хушккарда имсол содирот карда нашудааст, ҳоли вақташ нест. Сабзӣ 43,3 баробар содирот шудааст аз вилоят аллакай. Агар соли гузашта 73,2 тонна дошт, агар имсол аллакай ин нишондиҳанда ба 3168 тонна расонида шудааст. Меваи хушк агар дар соли гузашта 11862 тонна содирот шуда бошад, имсол 18679 тонна содирот карда шудааст, ки 1,6 баробарро ташкил медиҳад. Зардолуи хушк агар дар соли гузашта 6777 тонна содирот шуда бошад, ин нишондиҳанда имсол ба 7612 тонна расонида шудааст, ки 112,3%-ро ташкил медиҳад. Олӯи хушккарда 43,3 тоннаро дар соли 2021 январ-июни соли 2021 ташкил медод. Ин нишондиҳанда дар соли ҳисоботӣ бошад ба 334,1 тонна расонида шудааст, ки ин 7,7 баробарро ташкил медиҳад. Ангури хушккарда, яъне мавиз, агар дар соли гузашта 124,6 тонна ташкил дода бошад, агар имсол ин нишондиҳанда ба 1006,8 тонна расонида шудааст, ки ин нишондиҳанда 8,1 баробар зиёд шудааст. Як моҳи охир нархи 1 килограмм пиёз дар бозорҳои марказии вилоят ба 8 сомонӣ баробар шуд. Мутахассисон омили асосии онро ба кам гардидани кишти ин намуд маҳсулот арзёбӣ намуданд. Зеро боронгариҳои баҳори имсола боиси он шуд, ки кишоварзон натавонистанд мавсими киштро сари вақт ба охир расонанд. Инчунин боло рафтани арзиши нуриҳои минералӣ ва маводи сӯзишворӣ таъсири худро расонидааст. Дар моҳҳои март паст омадани боду ҳавои паст гардидани боду ҳаво ва яъне дер кишт гаштани яъне пиёз, онҳо яъне маълумот пешниҳод карда истоданд, ки рӯзҳои наздик ин кишт барқарор мегардад, чунонки бино ба маълумоти кишоварзон дар давоми яъне дар соли 2022 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 3865 гектар пиёз кишт карда шуда, то 1 июл аз он 949 гектараш яъне гундошта, ба ин ҳисоб 31262 тонна ҳосил гундошта шудааст ва майдони боқимонда 2916 гектар буда, яъне ҳосили интизорӣ наздик 120 000 тонна яъне пиёз аст. Аллакай гундоштани он аз моҳи август пурра яъне оғоз шуд. Оид ба рушди иқтисоду савдо, сармоягузориву амволи давлатӣ, молияву нишондиҳандаҳои оморӣ зимни нишасти матбуотии ин чор ниҳоди давлатӣ баррасӣ шуд. Қайд гардид, ки дар ин давра нишондиҳандаҳои кӯтоҳмуддати рушди минтақа дар вилоят дар ҷамъбасти нимсола ба 12 миллиарду 561 миллион сомонӣ баробар гардида, суръати афзоиш 103,7 фоизро ташкил медиҳад. 121 нафар алиментсупорандагон давоми 6 моҳи соли равон аз пардохти маблағи алимент ашадид даст кашиданд. Нисбати онҳо хадамоти иҷро дар вилояти Суғд чораҳои қонунӣ андешид. Дар натиҷа бо ҳукми суд нисбати 11 нафар ҷазо дар намуди маҳрум шудан аз озодӣ низ татбиқ гардидааст. Дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба назорати иҷрочиён дар вилоят ва иҷрочиён дар суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд 1724 адад ҳуҷҷатҳои иҷро оид ба рӯёндани маблағи алимент ворид гардидааст, ки дар қатори дигар истеҳсолотҳои иҷро доир ба ситониши маблағи алимент дар марҳилаи иҷроии давравӣ қарор дорад. Боиси зикр аст, ки илова бар ин дар назорати иҷроичиёни хадамоти иҷро дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва иҷроичиёни хадамоти иҷро дар суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд 22893 адад истеҳсолотҳои иҷро вобаста ба рӯёндани маблағи алимент аз солҳои пешина мавриди иҷрои даврагӣ қарор гирифтааст. Дар 6 моҳи соли 2022 бошад, тибқи маълумот нисбати 121 нафар шахсоне, ки аз пардохти маблағи алимент ашаддӣ саркашӣ намуданд, чораҳои қонунӣ андешта шудааст. Ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 6 адад зиёд мебошад. Ҳолатҳои саркашӣ намудани алиментсупорандагон бештар дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Исфара, Конибодом, Спитамен, Деваштич, Ашт ва ноҳияи Айнӣ ба қайд гирифта шудааст. Дар ҳамин давра, назар ба ҳамин давраи соли гузашта, аз ҷониби иҷрочиёни хадамоти иҷро дар вилояти Суғд нисбати нафароне, ки аз пардохти маблағи алимент ашаддӣ саркашӣ намуданд, нисбати 115 нафар пешниҳодҳо ба мақомоти прокуратура изҳор гардида буд ва аз ин 57 адади он қонеъ шуда, 12 адад ба 12 нафар маҳрумӣ аз озодӣ ва ба 43 нафар корҳои ислоҳӣ ё ҳатмӣ дода шуда, нисбати 2 нафар ҷарима татбиқ карда шуда. Агар қиёс ба соли гузашта гирем, мисол ба чӣ хеле ки ман қайд кардам, нисбати дар ин давра нисбати 121 нафар пешниҳод карда шудааст, яъне ки 6 нафар зиёд ва аз ин теъдод қонеъ гардидаш дар ҳамин сол 73 нисбати 73 нафар бошад, дар соли гузашта бошад нисбати 57 нафар қонеъ шуда. 121 нафар алиментсупорандагоне ки бинобар ашаддӣ саркашӣ намудан аз пардохти маблағи қарзи алимент пешниҳодҳо ба мақомоти прокуратура ирсол гардида, аз ин шумора 73 адад қонеъ карда шуда, ҷазои таъин гардида бо ҳукмҳои судӣ бошад нисбати 11 нафар маҳрумӣ аз озодӣ, нисбати 61 нафар корҳои ислоҳӣ ё ҳатмӣ ва нисбати 1 нафар ҷарима таъин карда шудааст. Ҳамзамон гуфта шуд, ки бинобар муайян намудани ҷои зисти аниқи қарздорон ва дарёфт нагардидани молу мулки онҳо дар асоси пешниҳодҳои иҷроичони хадамоти иҷро дар вилоят нисбати 41 нафар алиментсупорандагон аз тарафи мақомоти судӣ санадҳои судӣ дар бораи эълон намудани кофтукови қарздорон қабул гардида, барои иҷроиш ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ирсол карда шудааст. Ин 41 нафаре ки иҷрочиён манзили истиқоматишро мераванд, дар манзили истиқоматӣ зиндагӣ намекунанд, онҳо санад тартиб метиҳад, аз раиси кумитаи маҳалла чӣ маводҳои зарурӣ талаб карда мегирад ва дар ин асно пешниҳод мекунад суд ба ки ҳамин шахс нест аст, ҷош номуайян. Бинобар ҳамин дар асоси ҳамин пешниҳоди иҷрочиҳо кофтуков эълон карда мешавад. А маҳдудият мо ҳамон шахсҳоям мондосем, ки мо медонем иҷрочӣ даъват мекунад, даъватнома мефиристонад, мебирад, баёноташо мегирад, протоколи пурсиш таъмин, лекин ягон молу мулк надорад. Нисбати вайам мо маҳдудият гузоштосем. Бисёри вақтҳо ҳозир ҳамин даврава 8 нафар алимент 23 ҳазор маблағ рӯёндим мо. Ҳамин нимсолава нисбати 8 нафар маблағ барои пардохт кардани алимент барои фарзандон нест, аммо барои чиптахарӣ, барои федератсия расидан намедонам аз куҷо маблағ дарёфт мекунаду ва он мехоҳад баромада рафтан аҳуди Ҷумҳурии Тоҷикистон. Иҷрочиён ки вақте ки муайян мекунанд ки 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ маблағи қарзӣ дорад, гирифтосанд, нисбати онҳо қарори ҳамин маҳдуда қабул карда раёсату пешниҳод кардосанд. Мо тавассути хадамоти иҷро ба Вазорати корҳои хориҷӣ ирсол кардосем ва нисбати онҳо маҳдудият гузошта шудааст. Ҷиҳати таъмини волояти қонун ва иҷрои санадҳои судӣ, ки дар самти ситониши маблағҳо масоили гуногунро ба миён меорад, аз ҷониби иҷроичони хадамоти иҷро дар вилоят вобаста ба пешниҳод намудани қарздорон ба феҳрист ва махзани низоми ягонаи идоракунии сарҳад ва раводид як қатор корҳои назаррас ба сомон расонида шудааст. Дар вилояти Суғд 707 ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ ошкор гардидааст. Аз ин шумора 10 ҳолаташ ҳуқуқвайронкунии ҷиноятӣ рост меояд. Аз ҳолати ҷиноӣ ошкор шуда 6 ададаш ба интиқоли ғайриқонунии маҳсулоти пастсифати ғизоӣ рост меояд. Интиқоли ғайриқонунии 24 ҳазор килограмм нуриҳои минералиро дар вилояти Суғд ошкор карданд. Ҳодисаи мазкур аз ҷониби масъулини раёсати минтақавии гумрук дар дидбонгоҳи гумрукии Фотеҳободи ноҳияи Мастчоҳ ба қайд гирифта шудааст. Вобаста ба ҳодисаи мазкур нисбати як сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. Як намуди молро ба дигар намуд иваз кардан, яъне моли ангушт гуфта уҷа қати моли ангушт ворид намуданд, ки дар асл дар он ҷо 480 халта, яъне 24 тонна нури минералӣ ки буд, ки онҳо мехостанд тариқи пинҳонӣ вориди сарҳади гумрукии Тоҷикистон кунанд. Аз рӯи ин ҳолат низ бо моддаи 289 қисми 2 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда ба ирсол карда шуда мақомоти дахлдор. Ҳоло бо як ҳолат ҳаст, ҳоло ин дар вақти тафтиш шуд. Инам ҳолати калон. Дар нишасти матбуотии масъулини раёсати минтақавии гумрукии вилояти Суғд бурду бохти фаъолияти ин сохтор дар 6 моҳи соли равон мавриди таҳлил қарор гирифт. Дар ин давра 707 ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ ба қайд гирифтаанд, ки 10 ҳолаташ қонуншикании ҷиноятӣ маҳсуб меёбад. Аз рӯи таҳлили масъулин аён гардид, ки шумораи ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 15 ҳолат кам бошад ҳам, аммо ҷаримаҳои аз ин ҳисоб ситонида шуда 219 129 сомонӣ зиёд мебошад. Дар натиҷаи баррасии парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҷиноятӣ ҷарима ба маблағи 1 133 962 сомонӣ рӯёнда шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 ба маблағи 219 129 сомонӣ зиёд мебошад. Дар соли 2021 ҳамин давраи нимсолава 914 833 сомонӣ буд. Аз 10 ҳолати ҷиноятие, ки ба қайд гирифта шудааст, 6 ҳолат оиди интиқоли ғайриқонунии маҳсулоти пастсифати ғизоӣ мебошад. Интиқоли ғайриқонунии нақлиёт, нуриҳои минералӣ як ҳолати, 2 ҳолати дигар бошад интиқоли ғайриқонунии асъори хориҷӣ ба маблағи 27 000 евро ва 2 миллион рубли русӣ мебошад. Нисбати ин ҷиноятҳо парвандаҳо боз гардида барои баррасӣ ба суд ирсол шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар дидбонгоҳҳо таҷҳизоти муосир насб шудааст, ки барои пешгирии интиқоли ғайриқонунии молу маҳсулот мусоидат менамояд. Моле ки ҳозир нисбати сигарет гап задан, ҳаминам мол бояд Қирғизистон мерафт, якби хай ҳамин хел буд. Не ки вақте дар сарҳад омад Патар ба Конибодом ба вай ҳуҷҷатоша сохтакорӣ карданд. Мо якта программа дорем, контейнер ком мегам. Ҳамон қадим мо тамоми намуди мола метавонем назорат кунем. Моле ки мода Тоҷикистонда тааллуқ дорад. Ҳамон ҷо ҳам хел вай карданд, ки ҳамона қочоқ ба тариқи қочоқ гузаронанд. Ана мо дар ҳамҷо ҳамонро дастгир кардем ва ё ҳуҷҷатошонро пасуда гуфта даровардан. Ҳамон 1600 коробка сигарет, 1650 коробка сигарет вай пардохтҳои гумрукиш таги 6 миллион мешуд. Ҳозир мо хай дела вай делаи ҷиноӣ оғоз кардем, прокурорро ба супоридем. Транзит фақат мо ҳамин Ӯзбекистон қатӣ дорем. Тамоми мол мо Ӯзбекистон қатӣ мегузарад. Дар 6 моҳи соли равон ҳаҷми умумии гардиши мол дар ҳудуди гузаргоҳҳои вилоят ба 1 миллиарду 416 миллиону 170 ҳазор долларро ташкил медиҳад. Ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 391 миллион доллар зиёд мебошад. 2 нафар масъулини дидбонгоҳи сарҳадӣ даст ба ҷинояти коррупсионӣ заданд. Нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ боз гардидааст. Ҳолати мазкур дар дидбонгоҳи сарҳадии Патари шаҳри Конибодом ошкор шудааст. Дар бораи ин ва дигар ҷиноятҳои коррупсионӣ ошкор гардида аз гузориши навбатии барнома ошно гардед. 2 нафар омӯзгорони Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ҳангоми гирифтани пора дастгир шуданд. Онҳо бо рӯҳи фиреб ба бовари як шаҳрванд даромада барои дохил намудани 30 нафар ҷавонон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ин донишгоҳ 12 000 доллари амрикоӣ талаб намуданд. Дар ин бора масъулини Раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд иттилоъ доданд. Ба бовари як нафар шаҳрванд даромада гӯё 20 нафар шаҳрвандони Ҷумҳурии Ӯзбекистонро ба Донишгоҳи давлатии Хуҷанд дохил мекунем гуфта зиёда аз маблағи 20 000 доллари амрикоӣ, 12 000 доллари амрикоӣ гирифта фиреб намуда ба шаҳрванд зарари моддӣ расонданд, ки дар рафти тафтиши пешакӣ ин зарарҳо ба пуррагӣ барқарор карда шудааст. Вобаста ба ин ҳолат нисбати 3 нафар, 2 нафар кормандони Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров бо моддаи 247 қисми 4 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Баъд аз итмоми тафтиши пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан аз рӯи ҷои ҳодиса ба суди ноҳияи Ҷаббор Расулов ирсол карда шудааст. Айни ҳол аз ҷониби суд мавриди баррасӣ қарор дорад. Дар ин давра аз ҷониби масъулини раёсат 349 адад ҷиноятҳои коррупсионӣ ва иқтисодии хусусияти коррупсионӣ дошта ошкор гардидааст. Аз ин миқдор ҷиноятҳои содиршуда 165 ададашро ҷиноятҳои вазнин ташкил медиҳанд. Маблағи зарари ҷиноятҳои ошкор гардида 10,8 миллион сомониро ташкил дода, аз он 7,9 миллион сомонӣ рӯёнида шудааст. Тамоюли зиёдшавии ҷиноятҳо бештар дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд 49 ҷиноят, Панҷакент 41 ҷиноят, Бобоҷон Ғафуров 39 ҷиноят, Исфара 33 ҷиноят, Ҷаббор Расулов 32 ҷиноят, Спитамен 43 ҷиноят, Конибодом 23 ҷиноят, Гулистон 13 ҷиноят ба чашм мерасад. Аз рӯи таҳлили мутахассисон дар соҳаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ 19 ҷиноят, маориф 38, тандурустӣ 27 ҷиноят, хадамоти алоқа 21 ҷиноят ва бонкҳо 48 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. Инчунин ҷиноятҳо дар соҳаи Вазорати мудофиа ва зерсохторҳои он 2 ҷиноят нисбати 2 нафар ошкор шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки дар ин давра 2 нафар сарҳадбонон даст ба ҷинояти порагирӣ заданд. Ҳодисаи мазкур дар гузаргоҳи сарҳадии Патари шаҳри Конибодом ба қайд гирифта шудааст. Сарҷари дидбонгоҳи сарҳадии рақами 12 кушонҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Конибодом Ёр Аҳмади С барои гирифтани аз як ҳаргуна ошкор қонуншиканӣ аз як шаҳрванд 20 ҳазор сомонӣ талаб карда гирифтааст, дар ду ҳолат гирифтааст. Нисбаташ бо моддаи 319 қисми 2, яъне гирифтани пора, ва моддаи 391 суистифода аз ваколатҳои мансабӣ ошкор ҷиноят ошкор карда шуда. Баъд аз гузаронидани тафтиши пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ бо тасдиқи фикри айбкоркунӣ ба суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд ирсол карда шудааст. Давоми 6 моҳи соли равон аз ҷониби масъулини Раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 78 тафтишу санҷишҳои молиявӣ дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ташкилоти муассисаҳои буҷетӣ гузаронида шудааст. Дар натиҷа ба маблағи 20,3 миллион сомонӣ зарару камбудиҳои молиявӣ барқарор карда шуданд. Дар суди иқтисодии вилояти Суғд 67 ариза оид ба бекор кардани қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят баррасӣ гардидааст. Дар натиҷа 37 қарори раисон бекор карда шуд. Аксарияти қарорҳои мазкур ба соҳаи замин рост меояд. Дар ин бора раиси суди иқтисодии вилояти Суғд ба намояндагони васоити ахбори омма маълумот дод. Аз парвандаҳои дар суди иқтисодии вилояти Суғд баррасӣ гардида, аз гузориши навбатии барнома ошно гардид. Дар суди иқтисодии вилояти Суғд 92 адад ариза оид ба мавриди баҳс қарор додани санадҳои меъёрии ҳуқуқии мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо баррасӣ гардидааст. Аз ин парвандаҳо дар 48 ҳолат пурра ва 4 ҳолат қисман қонеъ гардонида шудааст. Аз шумораи ин парвандаҳо 67 ададаш оид ба бекор кардани қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо рост меояд. Дар 37 ҳолат бошад қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо бекор гардидааст, ки аксарияти қарорҳо вобаста ба замин буданд. Сабаби муроҷиат ба эътибор донистани қарори раиси ноҳия як чиз аст, ки вақте ки субъектоне ки ба суд иқтисод муроҷиат мекунанд, ин чиз аст, ки аллакай бо қарорҳои раисои шаҳру ноҳияҳо қидаи замин ба ҳамон ҷамъият аст ё ки ба ҳамон шаҳрванд ё соҳибкори инфиродӣ ҷудо шудааст. Шаҳрванд аллакай тибқи ҳуҷҷатҳои замин истифодаравонае ки шаҳодатнома ба қадири соҳиби шаҳодатнома шудааст, ҳуқуқ ба замин пайдо кард. Баъдан дар асоси гузориши ё ҳуқуқшинос аст, ё ки пешниҳоди кумитаи идораи замин аст, ё ки эътирозҳо, ҳамон қарорҳое ки қаблан оиди ҷудо кардани қидаи замин аст, бекор карда шудааст. Дар ин ҳолат ҳамон субъектҳо ба суди иқтисодӣ муроҷиат кардагианд барои барқарор кардани ҳуқуқҳошон. Дар ин ҳолат суд дида баррасӣ кардагиаст. Яъне ин ҳолат танҳо як чиз аст, ки суд қонунию асоснокии санади меъёри ҳуқуқиро баррасӣ кардааст ва мансубияти тобеияти идоравиро, яъне ки раисои шаҳру ноҳияҳо мебоист ки худ қарорро бекор намекардану аз рӯи қонун Кодекси замини Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи талаботи моддаҳои 37 Кодекси замини Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба суд бо ариза муроҷиат мекарданд барои беэътибор донистани ҳамон қарорҳои қаблан қабул шуда. Лекин ҳамин чизе ки вайрон карданд, барои ҳамин судам муроҷиат карданд. Аз парвандаҳои баррасӣ гардидаи суди иқтисодии вилояти Суғд дар 6 моҳи соли равон зимни нишасти матбуотӣ ба намояндагони васоити ахбори омма маълумот пешниҳод шуд. Давоми 6 моҳи соли равон дар суди иқтисодии вилояти Суғд 387 адад аризаҳои даъвогӣ баррасӣ гардидааст. Маблағи он 90 729 670 сомониро ташкил медиҳад. Аз шумораи умумии аризаҳои баррасӣ гардида 272 адад парвандаҳо ва ҳалномаҳои судӣ қабул гардида, ариза ба маблағи 73 679 961 сомонӣ қонеъ гардонида шудааст. Давоми соли равон теъдоди 5 аризаҳои даъвогӣ ба манфиати мақомоти андоз оид ба рӯёндани маблағи 783 873 сомонӣ пешниҳод ва баррасӣ дар 5 ҳолат даъво пурра қонеъ карда шудааст. Суди иқтисодии вилояти Суғд 47 адад парвандаҳои иқтисодиро аз рӯи даъвои мақомоти давлатӣ ки ба манфиати давлат оид ба рӯёндани 75 834 941 сомонӣ зарари аз ҳисоби насбурдани маблағи қувваи барқ, об, пардохтҳои ҳатмӣ ва дигар маблағҳои давлатӣ расонида шударо баррасӣ кардааст. Дар 33 ҳолат даъво пурра, дар 9 маврид даъво қисман ба маблағи 66 402 464 сомонӣ қонеъ ва аз ҳисоби ва ба ҳисоби давлат зарар барқарор карда шуда. 2 адад аризаҳои даъвогӣ бебаррасӣ монда шуда ва 2 адад парвандаҳо бинобар даст кашидани даъвогарон аз даъво қатъ карда шуда. 1 адад аризаи даъвогӣ бинобар ба мувофиқаи созиш омадани тарафҳо истеҳсолоти парванда қатъ карда. Дар ин давра 38 парванда бо даъвои бонкҳо ба маблағи 3 566 845 сомонӣ баррасӣ шудааст. Инчунин 8 даъвои ташкилоти қарзии хурд ба маблағи 1 162 681 сомонӣ баррасӣ шудааст. Бинобар иттилои масъулини суди иқтисодии вилояти Суғд, шумораи аризаҳои баррасӣ гардида дар суди иқтисодии вилояти Суғд давоми 6 моҳи соли равон нисбат ба ҳамин давраи соли сипарӣ гардида 88 адад кам мебошад. Сабаби камшавии 88 адад парвандаҳоро, чунон ки мо дар маърузаон қайд кардем, ин вобаста аз он аризаҳои даъвое ки ба суд ворид мешаванд, аз он вобастагӣ дорад. Яъне ин ҳуқуқи муроҷиаткунандагон аст. Агар чӣ қадар ки аризаи даъвогӣ зиёд ба суд ворид шавад, ҳамон қадар шумораи баррасии парванда ва маблағҳое ки боҷи давлатӣ дигар мешаванд зиёд мешавад. Ин вобастагӣ дорад аз ҳамон субъектҳои ҳуқуқӣ аст. Яъне ки фаҳмиши мумкин субъектони ҳуқуқӣ ки шаҳрвандоне ки ташкилоти муассиса зиёдтар шуда, аз ҳамин ҳисоб баҳс камтар шуда дар суди иқтисодӣ. Аз 387 адад парвандаҳое ки давоми 6 моҳи соли равон дар суди иқтисодии вилояти Суғд баррасӣ гардидаанд, 44 ададаш дар маҷлисҳои сайёри судӣ баҳс шуданд. Дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ба 366 898 нафар хизматрасонӣ намудааст. Ин гурӯҳи нафарон бо воситаи фурудгоҳ ба кишварҳои хориҷ сафар карданд. Гуфта мешавад, ки аз шумораи умумии сафаркардагон бештари онҳо ба Федератсияи Россия сафар намуданд. Тариқи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дар нимсолаи аввали соли 2022 366 898 нафар сокинон ба хориҷи кишвар сафар карданд, ки ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 беш аз 257 ҳазор нафар зиёд мебошад. Парвозҳо дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд аз ҷониби 6 ширкати ҳавопаймоӣ, аз ҷумла 1 ширкати ҳавопаймоии миллӣ ва 5 ширкати ҳавопаймоии хориҷӣ ба роҳ монда шудааст, ки ҳамарӯза бораи рафту омади мусофирон хизматрасонӣ мекунанд. Тариқи ин фурудгоҳ аксари нафарон бештар ба Федератсияи Россия сафар карданд. Дар 6 моҳи соли 2022 ҳамагӣ ба 367 212 нафар мусофир хизмат расонда шудааст, ки дар ин ки аз ин 211 765 нафар гусел ва 155 447 нафар қабул карда шуданд. Дар 6 моҳи соли 2021 ба 109 276 нафар хизмат расонда шудааст, ки аз ин 98 000 нафар гусел ва 10 309 нафар қабул карда шуданд. Дар давраи ҳисоботӣ вобаста ба дер омадани бағоҷҳо низ мусофирон ба унвони масъулини фурудгоҳ 112 ариза пешниҳод карданд, ки 109 адади аризаҳо ҳал карда шуданд. Қайд карда шуд, ки дер омадани бағоҷҳои мусофирон бо айби кормандони фурудгоҳи интиқолдиҳанда ва ширкатҳои ҳавопаймоӣ ба амал омада, ба фаъолияти кормандони фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ягон алоқамандӣ надорад. Тибқи маълумоти оморӣ, дар 6 моҳи соли 2022 гум шудани бағоҷҳои мусофирон тариқи ширкатҳои ҳавопаймоӣ Уралские авиалинии 30 ҳолат, Сибир 76 ҳолат, Сомон Эйр 5 ҳолат ва Нордвин 1 ҳолатро ташкил медиҳад. Дар 6 моҳи соли 2022 оиди наомадан, осеб дидан ва гум шудани бағоҷҳо 112 ариза ворид шудааст. Дар 6 моҳи соли 2021 ин нишондиҳанда 26 ададро ташкил медиҳад. Аз 112 аризаи воридшуда 109 тоаш то ба имрӯз қонеъ гардонда шуда, се ариза дар марҳилаи баррасӣ қарор дорад. Дар бораи дуздӣ, норасоии бағоҷҳои мусофирон дар ин давра ягон эрод ворид нашудааст. Ин ҳолатҳо ба ҳолатҳои дер омадани бағоҷҳо ба ширкатҳои ҳавопаймои Урал 30 ҳолат, ба ширкати ҳавопаймои Сибир 76 ҳолат, ба ширкати ҳавопаймои Сомон Эйр 5 ҳолат, ширкати ҳавопаймои Нордвин 1 ҳолат тааллуқ дорад. Даромади фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дар шашмоҳаи аввали соли 2022 132 миллиону 922 ҳазору 389 сомониро ташкил додааст, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 66 миллиону 499 ҳазору 573 сомонии даромад зиёд аст. Бо зиёд шудани даромад директори генералии фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд Қурбони Алимардон гуфт, музди маоши кормандонро низ зиёд мекунад. Ҳоло ба ҳисоби миёна шумораи кормандони фурудгоҳ 738 нафарро ташкил медиҳад, ки аз ин шумора 173 нафарашон занон мебошанд. Музди миёнаи маоши кормандони фурудгоҳ аз 3500 сомонӣ оғоз мешавад. Итминон аст, марҳила ба марҳила ин рақам боло равад. Музди меҳнати миёнаи кормандон дар 6 моҳи соли 2022 3845 сомонӣ ва дар ҳамин давраи соли гузашта бошад 2135 сомониро ташкил додааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1710 сомонӣ зиёд шудааст. Аз санаи 1 январи соли 2022 ба ҳамаи кормандони фурудгоҳ ба андозаи 20% музди меҳнат баланд карда шудааст. Фурудгоҳ дар санаи 30 июни 2022 аз бонкҳо қарзҳои Гуфта шуд, ки дар давраи ҳисоботи теъдоди ҳодисаҳои ба таъхир гузошташавии парвозҳо ба 318 адад расидааст, ки сабабҳои асосии ба таъхиргузории парвозҳо ин дер омадани ҳавопаймо аз фурудгоҳи макони парвоз 259 ҳодиса, вайроншавии техникии ҳавопаймо 8 ҳодиса, маҳдудияти фурудгоҳ 4 ҳодиса, номусоид будани вазъи обу ҳаво 21 ҳодиса, интизори роҳбалад ва дигар хатсайрҳо 1 ҳодиса ва масъалаҳои дигар 25 ҳодисаро ташкил медиҳад, ки маҳз бо ҳамин сабаб парвозҳои ширкатҳои ҳавопаймоӣ ба таъхир гузошта шудааст. Давоми 6 моҳи соли равон дар вилояти Суғд 7 адад ташкилотҳои ҷамъиятии нав ба қайд гирифта шуданд, аммо 12 ташкилоти дигар барҳам хӯрданд. Бинобар маълумоти масъулини Раёсати адлияи вилояти Суғд, сабабу омилҳои қатъ шудани фаъолияти ташкилотҳо гуногун буданд. Давоми 6 моҳи соли равон ба Раёсати адлияи вилояти Суғд 29 ариза ҷиҳати ба қайдгирии давлатии ташкилотҳои ҷамъиятӣ ворид гардидааст. Дар асоси он 7 ташкилоти ҷамъиятӣ ба қайди давлатӣ гирифта шуда, 5 ташкилоти ҷамъиятии дигар бошанд аз нав ба қайдгириро гузаштанд. 14 адад ташкилоти ҷамъиятӣ барҳам хӯрданд. Сабабу омилҳои барҳам хӯрдани ташкилотҳои ҷамъиятӣ гуногун буданд. Тибқи маълумотномаи нозироти андоз, сабабҳои фаъолияти накардани ташкилотҳои ҷамъиятӣ ин дар баъзе ҳолатҳо фавти роҳбари ташкилоти ҷамъиятӣ мебошад, дарёфт карда натонистани сармоягузору ва дигар масъалаҳо катиб. Так лозим ба ёдоварист, ки дар 3 соли охир ягон адад ташкилотҳои ҷамъиятӣ ба тариқи судӣ барҳам дода нашуданд. Ҳамаи онҳо тибқи тартиботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аризаи худ бо Раёсати адлия муроҷиат карданд ва тибқи тартиботи қонун барҳам дода шуданд. Фаъолияти Раёсати адлияи вилояти Суғд давоми 6 моҳи соли равон зимни нишасти матбуотӣ баррасӣ гардид. Аз ҷумла фаъолияти ташкилотҳои ҷамъиятӣ, ки ба қайдгирии он маҳз ба ин раёсат вобастагӣ дорад, таҳлил шуд. Гуфта шуд, ки аксарияти ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар асоси маблағҳои грантӣ фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. Аз ҷониби ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар доираи талаботи моддаи 27 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ 90 адад огоҳинома оиди қабули маблағи грантӣ ба Раёсати адлияи вилояти Суғд пешниҳод карда шуданд. Аз ин миқдор маблағҳои ворид гашта 4 137 437 сомонӣ, 111 818 доллари Амрико ва 69 469 сомонӣ евроро ташкил медиҳад. Маблағҳои грантии ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар соҳаҳои мухталиф равона гардидааст. Аз ҷумла рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, баланд бардоштани ҳуқуқи занон ва пешгирии зӯроварӣ дар оила, дастгирии кӯдакони имконияташон маҳдуд ва волидайни онҳо, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, пешгирии бемориҳои вируси норасогии масъунияти одам ва сил мебошад. Маблағҳои грантӣ асосан аз субъектони хориҷӣ, ки дар ҳудуди Тоҷикистон фаъолият мебаранд, ҷудо гардидааст. Аз рӯи ҳисоботҳои иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ворид гардида муайян гардид, ки ташкилотҳои мазкур аз тарафи субъектони хориҷӣ, сафоратхонаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон, Оҷонсии Амрико оид ба рушди байналхалқӣ, дафтари барномаи саҳа, созмони байналмилалии муҳоҷират, фонди ҷамъиятии Абилис, Институти ҷомеаи кушода дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар ташкилотҳои маблағгузорӣ карда шуданд. Ба қайдгирии давлатии ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар Раёсати адлияи вилояти Суғд аз соли 2017 ба роҳ монда шудааст. То ин давра аз ҷониби раёсати мазкур 754 адад ташкилотҳои ҷамъиятӣ ба қайди давлатӣ гирифта шуда, 307 адади он барҳам хӯрданд. Боқимонда ташкилотҳо то ба имрӯз фаъолияти худро идома дода истоданд. Аз ташкилотҳои ба қайд гирифта шуда ягоне ҷанбаи динӣ надоранд. Илова шуд зимни нишасти матбуотӣ. Дар вилояти Хатлон 4 сол инҷониб лоиҳаи ЮСАИД ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон амалӣ гардида истодааст. Аз рӯи таҳлили мутахассисон, лоиҳаи мазкур барои рушди фаъолияти соҳибкорӣ дар ин минтақа ва зиёд гардидани сафи занони соҳибкор мусоидат намудааст. Инчунин боиси он шуд, ки занони хонашини деҳот бо ташкили коргоҳҳо маҳсулоти истеҳсолиашонро ба давлатҳои хориҷа содирот намоянд. Адолат Бердиева дар хушккунии меваву сабзавот таҷрибаи 30сола дорад. Ин хонавода тамоми марҳилаи омодасозии маҳсулотро бо меҳнати дастӣ зери офтоби сӯзон анҷом медоданд. Аммо бо дастрас гардидани 12 таҷҳизоти нав барои хушк кардани меваву сабзавот корашон осон шуду даромадашон низ афзуд. Зеро иқтидори истеҳсоли бештару сифати маҳсулот беҳтар гардид. Азоб ким буд, ма ҳаку ушкун ушкун мекардем, хеле бисёр ҳозир хеле 3 тон 4 тонна мекардем, 2.5 тон 3 тон базор 45 ҳазор фурӯхтам полина. Ман ҳамин хонае сохтам. Раҳмат барои Саид ба ки ба фоидаи моҳон кор кард. Айни замон дар ин хонавода бо хушкунии зардолу машғуланд. То омодасозии маҳсулоти ниҳоӣ якчанд марҳила анҷом дода мешавад. Пас аз ҷамъоварии ҳосилу шустушӯии он зардолуро давоми 8 соат дар дохили сулфур нигоҳ медоранд. Сипас бо истифода аз таҷҳизоти махсуси насбшуда онро хушк мекунанд. Ин таҷҳизоти ҳама хеле зардоли хушккуна. Ина ба ало ба пучоқи дона, ҳамон пучоқа мерезем, ало мекунем. Манами 8 соат ба 1 тоннаи қоқ карда мегирем. 8 соат ба. Манами кори мо осон намешавад, осон мешавад. Хеле хеле. Мо ин 8 соат ин хеле кор кунем, ку мо қариб 20 тонна қоқ мекунем. Таҷҳизоти мазкурро Адолат дар доираи лоиҳаи ЮСАИД оид ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон ба даст овард. Ин имкон дод, ки вай дар хонааш коргоҳи хурдеро ташкил дода 10 нафар ҳамсоязанҳоро низ бо кор таъмин намояд. Инчунин дар баробари беҳтар шудани сифати маҳсулоти истеҳсолиаш талабот низ зиёд шуд. Дар баробари ин аз ҳисоби мағзи донаки зардолу низ фоида ба даст меорад. Мағзашам мегирам, бозор ба мефурӯшам. Вай пучоқашо ман ало мекунам. Мағзаш ман ба фоида ҳай, ки 1 кило мағзи вай ман 60 сомонӣ мефурӯшам. 60 сомонӣ. Инҷа агар ба даст чикам, дастҳом дар мекунанд, наметавонам. Ин осонтаре, ки ин ҳозир техники ҳамин омадагии ман осоне, ки мепартам, аз дар окарам майда мекунам, мепартам. Набераҳо бисёр як зум ба ҷамъ мекунем, мебанам, пачка пачка мекунам, бозор ба мешинам, фурӯхтан мегирам. Кисам пури пул механдам, мегардам. Айни замон Адолат маҳсулоти истеҳсолиашро дар бозорҳои марказии шаҳри Бохтар мефурӯшад. Инчунин соҳибкорон аз шаҳрҳои Хуҷанду Исфара ва ноҳияи Ашти вилояти Суғд аз мизоҷони ҳамешагии маҳсулоташ мебошанд. Ин соҳибкорзан нақша дорад, ки маҳсулоташро ба бозорҳои ҷаҳонӣ низ барорад. Нақша ҳай, ки ман ҳамина калон кунаму одам гираму бисёртар кор кунаму ҳамо фақат ҳамин кнопкаи зер кунам, дигар давлатҳо равам. Бинобар маълумоти агентии обуҳавосанҷӣ, санаи 6 августи соли ҷорӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. Ҳарорати ҳаво рӯзона 36-38 дараҷа гарм ва шабона 18-21 дараҷа гарм хоҳад шуд. Фишори атмосферии 713 мм сутунчаи симобиро ташкил дода, намнокии ҳаво то ба 14% мерасад. Шамол бошад аз самти шарқ 1-3 метр дар ҳар сония мевазад. Бинандагони гиромӣ, ин буданд шарҳи хабару гузоришҳое, ки давоми ҳафтаи ҷорӣ омода ва манзури шумо гардид. То барномаҳои навбатӣ тансиҳату хонобод бимонед.